Ба Ховалинг расидам, ҳама баҳораш сабз. Ба Ховалинг расидам, ҳама баҳораш сабз, замину бому дару дашту кӯҳсораш сабз. Худи ҳаво, фазо, муҳит, кӯҳ, дашт, тепа бо сабзию хуррамии худ фарқ мекунад. Зи гул фаромадаасту ба бор биншастааст биҳишти боғ, ки ҳар нахлу ҳар қатораш сабз. Чӣ маҳшарест ба даргоҳи ҳазрати султон! Шумо одат кардед, шояд аз берун агар биёед, ҳамин баробари кушодани дари мошин ҳамин бӯи атру зилоли ҳамунҷа хел ба машом мезанад, якбора шумо ҳушёр мешед, мегӯяд, ба дунёи дигар даромадам. Чӣ маҳшарест ба даргоҳи ҳазрати султон, ҳама муҳит зи рӯҳи бузургвораш сабз. Зи ҳафт чашмаи он оби зиндагӣ ҷорӣ, зулолу зираи паҳлӯи ҷӯйбораш сабз. Диёри ҳазрати Восеу дарраи Мухтор ҳанӯз қиссаи номусу ифтихораш сабз. Як худи Восеъро ба ин миллат додан кофист, ки гӯем, ин ноҳия дар таърихи ҳифзи номуси миллии мо чӣ қадр хизмати бузург кардааст. Чинори пир, ки ҳамтову ҳамнишинаш буд, чинори Восеъ, чинори пир, ки ҳамтову ҳамнишинаш буд, ҳазор сол нишинад дар интизораш сабз. Ба ноз хӯша гирифтааст соқаи гандум, ба ноз хӯша гирифтааст соқаи гандум, сараш хамидаву мужгони теғдораш сабз. Чу парчами шарафу сарбаландии мардум, канори хонаи ӯ аръари виқораш сабз. Чу пойтахт қашанг аст маркази сабзаш. Шумо агар аз дур бед, бовар намекунед, ки чунин шаҳраки обод бо чунин гулгаштҳо, биноҳо дар ҳамин даруни кӯҳистон бошад. Чу пойтахт қашанг аст маркази сабзаш, ки боғи парчаму гулгашти чилчинораш сабз. Зи Ховалинг фақат ёди сабз мемонад, ҳамеша бод сараш сабзу рӯзгораш сабз. Ташаккур.